салом алейкум азиз, зинда саломатон бошед. дар бораи ҳаёти пайғамбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам мешунавем ки дар ҳаётшон мисол ки чӣ набуданд, хеле ки озида холодильникҳо меёранд, тапит мекунанд ку хӯрокаро, чанд қара захира мекунанд пешакӣ барои зимистон, пешакӣ захира мекунем ку. Пайғамбари мо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар ҳаётшон хеле захира намекарданд. Чӣ ки дар хона меёфтанд, шукрона карда мисол ки вай мекарданд, танол мекарданд. Чизе ки намеёфтанд, рӯза мегирифтанд, мегуфтанд ки чиз хӯрок нест, ман рӯза дорам. Аммо бояд ки пайрави пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам бояд бошем, ки нафси худамон бояд ки кам кунем, камхӯрок бояд бошем. Ин озмоиши шарифи Рамазон аст, метавонад ки инсонҳо одат кунонанд худашонро. Пас аз Рамазон 6 рӯз рӯза мегирем, ҳасе? Ва пас аз он мешавад ки душанбе, панҷшанбе рӯза гирем доим иншоалло. Ва пуррагии моҳ ҳам мешавад ки 13, 14, 15 рӯза гирем. Бале, пайғамбари мо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам вақте ки дар хонашон хурмо буд, хурмояд мехӯрданд, хурмои нағз медиданд. Баъд чӣ мегӯянд, кадуям нағз медиданд. Модарамон Оиша радиаллоҳу анҳа нақл мекунанд, ки як рӯз каду мепухтем, ки омаданд нури Аллоҳ таоло гуфтанд, ки эй Оиша, шумо каду тайёр кардед ё кадуятонро зиёдтар тайёр кунед. Каду барои дил фоида дорад. Ҳамин ҳолат гуфтанд пайғамбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. мо вақте ки дар Судан таҳсил мекардем, моро дар хобгоҳ каду медоданд. 5 сол дар ҳамон Судан каду хӯрдагем. Каду шӯрбо. Бисёр вақт каду медоданд моро. Як кам вақт мешад, ки модар вай медоданд. Чӣ мегӯянд, хеле хамон чӣ мегӯем ку, ялама мекунем ку, шула. Ялама аз доноҳои лӯбигӣ мекарданд, медоданд, кам вақт медоданд. Лекин доимо шӯрбаи каду шӯрбо мекарданд. Якум ягон таома бегӯшт намедоданд. Таомои мо доим гӯшт қатъи таоми гӯштдор медоданд дар хобгоҳ. Лекин кадуро дар он ҷо мехӯрдем. Бисёр чӣ мегӯянд, донишҷӯи мо кадуро нағз намедиҳанд, намехӯрданд. Мегуфтанд каду модар маъқул нестай. Лекин ман кадуро кӯдакӣ модарам раҳматӣ дар хона тайёр мекард, барои ки падари раҳматӣ кадуро нағз медид. Модари ман ширкаду мекард дар хонамон, каду шӯрбо мекард. Баъд вақте ки нон мепухт, дар танӯр кадуро пухта медод модар. Чӣ мегӯянд ку, хеле қур мегӯянд, чӣ мегӯянд, чӣ қадр қур мекунанд ку, чира кукуруза дар таги алоқ қур мекунанд, картошкаро. Модари ман кадурам хеле кадамон намедод, мехӯрдем падарам қадр. Баъд донаҳош мепухтад руи каду, донаҳошро тоза карда мехӯрдем. яъне ки мо бояд пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам бояд ки дӯст дорем ва ҳаёти аморо чӣ кунем, пайравӣ кунем, ки пурхӯр баднафс бояд набошем. То те қиртамона бихӯрем, ба дигар нафас кашида натавонем, хасте. Озмоиши шарифи Рамазон метавонем ки худмон одат кунонем. баъд аз Рамазон мисол ки камхӯрок шавем, мисол чӣ шавем, нафсмона мисол ки хӯрокаи нафсимона, чӣ мегӯянд, нафси ҳайвонӣ мегӯфт раҳмати модари ман, пурхӯриро мегуфт, ки нафси ҳайвония, ҳамаро кам кунем иншоалло дар моҳи шарифи Рамазон. намедонам ба шумо гуфтем ки пайғамбари мо салам дар чиз медисина пророкон дар китоби урусишам хонда будем, ки пайғамбари мо салам вақте ки медиданд ки дар хона хӯрока несте, рӯза ният мекарданд. меомаданд мегуфтанд, ки эй Оиша, ягон чиз ҳаст хона хӯрока? Мегуфтанд, ки нест. баъд мегуфтанд, ки пас ман рӯзадор ҳастам. 3 рӯз пайи ҳам рӯза мегирифтанд вақте ки хӯрока намешуд. бале, то ин ки дар хӯрока пайдо намешуд. ҳатто Оиша радиаллоҳу анҳа модарам гуфтанд, ки дар хонамон қариб моҳаш қатъи мо чӣ намекардем, таом намепухтем, алов намекардем, то гидеги мо алова намедид, моҳош қатъи. пас мо ки ҳастем, ки мебахшен мо аз пайғамбар масалам чӣ беҳбудӣ дорем, ки мо бояд ки гишна нагардем, бояд ки мо сер бояд гардем. Пайғамбари мо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам нури Аллоҳ таоло буданд, гишнагиро ҳис мекарданд. Аммо чӣ, гишнагиро ҳис накунем? Бояд ки мо гишнагиро ҳис кунем. ман ина донишҷӯ будам, вақти хӯрдан надоштам, рӯза мегирифтам, лекин гишнагӣ ҳис намекардам. Алҳамдулилла, бо раҳмати Аллоҳ таоло, раҳмати Худованд, вақте рӯза мегирем, рӯзи Рамазон ку, гишнагӣ ҳис намекунем, хасте. Озо ман дар Рамазон як бор дар як шабона рӯза мехӯрам, дар авсари об менӯшам, тамом. Лекин гишнагӣ ҳис намекунам. Авсари мехезам, лекин об менӯшам, намехӯрам таом. Лекин гишнагӣ ҳис намекунам. Чаққон қобил ҳамаи корро мекунам, ҳис намекунам гишнагиро. ин раҳмати Аллоҳ таолост. вақте ки мо рӯза мегирем ку, якумаш ки ба хотири Аллоҳ таоло мегирем, Аллоҳ таоло моро мехӯрад, ба мо қувват медиҳад. дуюмаш ки пайрави суннати пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам мешавем, рӯзаи душанбе, панҷшанбе рӯза мегирем ку, мисол бо 6 пас аз Рамазон мегирем. инам Аллоҳ таоло ба мо қувват медиҳад. барои мо одат кунем, хуб аст. пайрав аз дини пайғамбари Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам мекунем иншоалло. пурхӯрӣ чие? ҳеҷ кас раҳмат намегӯяд барои пурхӯрӣ, хасте. баръакс саломатиро аз даст медиҳем. бояд ҳамин инсонҳо аз дастаи пурхӯрӣ вай шудагиянд, вазн пайдо мекунанд, баъд фарбе мешаванд, дигар шишта хеста наметавонанд. ва бинӣ бо рафта бо вазношон або барои харобкунӣ роҳ мекаванд. аммо хубтараш ин аст, ки кам хӯрем, мисол ки вазн нагирем,
рафта барои вазнамон кам кардан роҳи ҳалша намеҷӯем ҳаст. бале, наку нафси бад балои ҷон. Зинда саломат, хонобод салом бошед.